салом дӯстон, айни замон дар 33-ум микрорайон қарор дорем. Гардиши 19. Аз ин тараф ҷои пештараи бозори Ҷалҷам, якум Советский. Аз ин тараф бошад худи 33-ум микрорайон ва аз ин тараф мактаби Умари Хайём. хонаи фурӯши имрӯзамон дар Манамин маҷмӯаи истиқоматии нав ва зебо ҷойгир мебошад. Бисёре баъд гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 14 ошона иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 12 ошона ҷойгир мебошад. трезаваи ҷраи калонро нигоҳ мекунад. Манамин подъезд. марҳамат дӯстони азиз, бинед чӣ қадар подъезди зебо аст. ду тармик дорад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯши сехонага мебошад бо масоҳати 73 метри квадратӣ дар 12 ошонаи бинои навастроида. худи бино аз 14 ошона иборат мебошад. хона бо таъмири нав таъмин аст. ҳоло ҳеҷ кас некардаги нест дӯстони азиз. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. нархи хона бошад 720 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. марҳамат, навормона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ба пурраги таъмири нав дар 33-ум микрорайон. ҳамон дӯстони азиз, системаи вентилятсия ҳаст. ин ҳоҷатхона, ин бошад ошхона дӯстони азиз. меҳмонхона, трезои хона дӯстони азиз тарафи роҳро нигоҳ мекунад. бениҳоят минтақаи хуб аст тамошобини азиз, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорча ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. ва ин бошад телевизиони калон аст. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. се хонага мебошад бо масоҳати 73 метри квадратӣ дар 12 ошонаи бинои навастройка. нархи хона бошад 720 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 007 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.